Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёми навбатии худ ба Маҷлиси Олии мамлакат зикр доштанд, ки амалӣ намудани меъёрҳои Конститутсия ба мо имкон дод, ки пояҳои устувори ҷомеа ва давлатро созмон диҳем, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллиро таҳким бахшем, рушди устувори иқтисодии кишварамонро таъмин намоем, барои ҳар як шаҳрванди мамлакат шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озодонаро муҳайё созем. Маҳз бо назардошти муҳимият ва аҳамияти бузург доштани Конститутсия ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии сокинон, сарвари давлат пешниҳод намуданд, ки соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карда шавад. Тибқи муқаррароти Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Ҷумҳурии Тоҷикистон давлати демократӣ, ҳуқуқбунёдунавӣ ва ягона мебошад ва ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд арзиши олӣ эътироф карда шудааст. Ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрвандонро давлат эътироф ва ҳифз менамояд. Яке аз хусусиятҳои хоси давлати ҳуқуқбунёд ин мавҷуд будани сатҳи баланди маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон мебошад ва вазифаи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, аз он ҷумла судяҳо ва кормандони мақомоти судӣ, ки соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карда шуданд, дучанд муаззаф месозад, ки бо мақсади баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон дар байни сокинони ҳудуди вилояти Хатлон, дар байни тамоми шаҳрвандон корҳои фаҳмондадиро мо зиёдтар ба роҳ монем. Паёми роҳнамои сарвари давлат мавриди омӯзиши кормандони касбу кори гуногун, аз ҷумла мақомоти судӣ, қарор гирифтааст. Эълон гардидани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ дар радифи дигар ниҳодҳо ҳар як корманди масъули мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва судиро муаззаф месозад, ки дар ин замина масъулияти бештар эҳсос намуда, ҷиҳати татбиқи ин ҳадаф корбарӣ намоянд. Кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва мақомоти ҳокимияти судиро вазифадор менамояд, ки тамоми нақшаи фаъолияти кориро дар самти баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ боз ҳам ҷонноктар намоем. Яъне ки судҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бо кадом тарз метавонанд саҳми худро гузоранд дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ? Аввалан, ин ки судҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, хусусан судҳои иқтисодӣ, азбаски дар ҳар як вилоят ҳамагӣ як суд ҷойгир мебошад, мо пурра дар давоми сол кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки аксарияти парвандаҳое, ки дар истеҳсолот буданд, онро дар маҳалҳо, дар ҷамоатҳо ва ё дар дигар муассисаҳои давлатӣ ва ғайридавлатӣ баргузор намуда, бо ин роҳ сокинони ин маҳалро дар мурофиаҳои сайёри худ ҷалб намуда, дар байни онҳо вобаста ба масъалаҳо, вобаста ба фаҳмондадиҳии қонунҳо, аз ҷумла қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо, масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, қонунҳои дигари соҳавӣ, аз ҷумла қонунҳои танзимкунандаи муносибатҳо вобаста ба замин, азбаски бисёртари баҳсҳое, ки аз ҷониби судҳои иқтисодӣ баррасӣ мегарданд, ба баҳсҳои аз муносибатҳои замин бармеомада алоқамандӣ доранд, дар байни аҳолӣ фаҳмонда медиҳем ва бо ин роҳ мо кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки дар каме бошад баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон саҳми худро гузорем. Лозим ба зикр аст, ки воқеан ҳам дар амал татбиқ намудани меъёрҳои конститутсионӣ имкон додааст, ки пояҳои устувори ҷомеа ва давлат созмон ёбанд, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ таҳким бахшида шавад, рушди устувори иқтисодӣ таъмин ва барои ҳар як шаҳрванди мамлакат шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озодона муҳайё сохта шавад. Зимни ироаи паёми навбатӣ Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба нақши Конститутсия дар рушди давлатдории миллӣ баҳои баланд дода, таъкид намуданд, ки мардуми Тоҷикистони соҳиби истиқлол баробари қабули аввалин Конститутсияи худ озодӣ ва ҳуқуқи инсонро муқаддас ва бунёди ҷомеаи адолатпарварро вазифаи худ эълон карда, унсурҳои асосии ҷомеаи шаҳрвандиро муайян намуд. Ҳанӯз соли 2021 бо қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи таълим дар соҳаи ҳуқуқи инсон барои солҳои 2022-2026 қабул гардида, ташаббуси навбатии сарвари давлат эълон намудани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ идомаи ин тадбири некбинона аст, ки баҳри баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон амалӣ карда мешавад. Анъана гардидааст, дар ҳар як паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, чуноне ки мо мушоҳида менамоем, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон давра ба давра масъалаҳои муҳимеро, ки дар назари Пешвои Муаззами миллат барои ҳалли он мо бояд тасмим гирем, муайян мегардад. Дар Паёми навбатӣ Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон аҳамияти хоса дода, соли 2024-ро соли маърифати ҳуқуқӣ эълон намуданд. Мо агар ба заминаи ин назар афканем, ҳанӯз соли 2021, 30 декабри соли 2021, барномаи таълим дар соҳаи ҳуқуқи инсон барои солҳои 2022-26 қабул гардид, ки мақсади он низ маҳз ҳамин нуқтаҳои гуфтагузаштаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Паёми навбатиашон буд, яъне ки бояд маърифати ҳуқуқии шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон баланд бардошта шавад. Ин ҳам бо кадом мақсад? Бо мақсади таъмини ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрвандон, кафолати ҳимояи ҳуқуқҳои шаҳрвандон, ташкилотҳо ва ё дигар муассисаҳо. Эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ дар баробари мақомоти қудрати судӣ ҳар як узви фаъоли ҷомеаро муаззаф месозад, ки ҷиҳати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ, шурӯъ аз мактабу маориф, кормандони ташкилоту идораҳо, корхонаву муассисаҳо, собиқадорон бо саҳм гузоштан дар ин замина риояи ҳатмии қонун, пеш аз ҳама меъёрҳои Конститутсияи давлатамонро таъмин намоем. Зеро риояву иҷрои қонун, яъне волоияти қонун, шарти муҳимтарини эъмори ҷомеаи навин ба шумор меравад. Чуноне сарвари давлат зикр доштаанд, эҳтиром ба Конститутсия ва қонун эҳтиром ба ҳуқуқҳои худ ва дигарон мебошад. Ҳасанзода Оймо, Фирӯзи Хуршед, Намозали Эргаш барои барномаи иттилоотии «Ахбор».